ассалому алайкум дӯстони азиз. Ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо 6та хонаи фурӯшӣ мегардад аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. Чӣ хонаҳо дар имрӯза навормон мешавад? Бо диққат гӯш кунед. Ҳавлии фурӯшӣ бо таъмир дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 270 000 сомонӣ. Инчунин духонагаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат бо нархи 170 000 сомонӣ. Боз яктаи дигар ҳавлии фурӯшӣ ки срочно фурӯхта мешавад дар поёни Корбон, шаҳри Душанбе, якхонагаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, сехонагаи фурӯшӣ бо таъмири нав дар шаҳри Душанбе назди бозори Меҳргон ва инчунин ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри Нав. Ҳамаи ҳамин хонаҳои гуфтагиамон бо рақамҳои соҳибошон ва суратҳошон дар ҳамин рӯза навормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наварҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. бисёри бад гап мезанем, рафтем хонаҳоро якта ба якта пешкаши шумо мекунем. Якум сар мекунем аз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Поёни Корвон мебошад дӯстони азиз, маҳаллаи Гулпарвар аст. ҳавлӣ иборат аз 1 сотиқ замин ва 1 дар хона мебошад дӯстони азиз. Албатта ки ошхона дорад, ҳоҷатхона бо ҳаммумам низ дорад. Ҳамаи ҳуҷҷатҳояш ҳаст дӯстони азиз ва дар наздикиаш ҳам мактаб аст, ҳам мағозаи хӯрокворӣ, ҳам масҷид наздик ба роҳи калон мебошад. Наздики роҳи калон аст дӯстони азиз. Нархи ҳавлӣ ҳамагӣ 270 000 сомонӣ боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом TJ. Барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp дорам дӯстони азиз. барои ҳамин марҳамат, ҳавлии фурӯшии арзон дар шаҳри Душанбе. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат назди бозорчаи Гулистонд қарор дорад дӯстони азиз. ду ҳуҷрага мебошад бо масоҳати 56 метри квадратӣ дар цоколни этаж. Цоколни этаж, кадоме надонад, ин таги якум ошчонаи бинои навастройка мебошад. олу подвал мегӯянд, треза дорад дӯстони азиз. хона бо кирпичи пухта, перегородка кардагиай, баландии хона 3 метр мебошад. об, барқ, техпаспорт дорад. нархи хона ҳамагӣ 170 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд дӯстони азиз аз номи канали Дом TJ. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат, ду хонага 56 квадрат дар цоколни этаж назди бозорчаи Гулистони шаҳри Ваҳдат бо нархи 170 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. занг занед, аз номи канали Дом TJ пурсон шавед. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе боз дар поёни Корвон дӯстони азиз, назди пости Чимтепа аз роҳи калон ҳамагӣ 600 метр дур аст. бинои ду ошчонага мебошад. ҳавлӣ аз 6 сотиқ замин ва 6 дар хона иборат аст. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад ва инчунин аловхона, ҳаммом, ошхона дорад. дарахтҳои мевадиҳанда ҳаст, документошам ҳамаш ҳаст. нархи хона бошад 1 миллион сомонӣ. барои харидорони аниқ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом TJ. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. хотир расо мекунем, ҳавлӣ фавран, яъне срочна фурӯхта мешавад. барои ҳамин марҳамат, занг занед, равед, аз пешӣ бинед, савдо кунед, срочна фурӯшӣ мебошад ва ҳар ду рақамҳои соҳиби хона низ WhatsApp доранд. барои ҳамин марҳамат, ҳавлии фурӯшӣ дар поёни Корвон назди пости Чимтепа наздики роҳи калон. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ назди гардиши Ленинграда ҷойгир мебошад. бинои 12 ошчонага, хона дар 7 ошчонаш ҷойгир аст. якхонага мебошад, лекин метавонед ба духонагаам табдил диҳед дӯстони азиз, чунки масоҳаташ хуб аст. 48 + 10 9 метри квадратӣ, қариб 50 квадрат аст. дар бино лифт ҳаст дӯстони азиз. трезаи хона бошад, роҳи калонро нигоҳ мекунад. нархаш 285 000 сомонӣ. иҷозати таъмирам ҳаст. марҳамат, аз номи канали Дом TJ. занг занед, пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp дорад. боз такрор мекунем, якхонага қариб 50 квадрат, 7 ошчона, коробка бетаъмир аст. метавонед духонагаам кунед. дар гардиши Ленингради, ноҳияи Рӯдакӣ. ҳама чизҳои даркорӣ, аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, коллеҷи тиббӣ, бозорчаи фабрика, бозорчаи Ленинград ва воситаи нақлиёти ҷамъиятиам умуман мушкилӣ нест. барои ҳамин марҳамат, занг занед, рафта аз пеши дида маслиҳат кунед.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе назди бозори Меҳргон. Дӯстони азиз, се хонагаи пурра мебошад, яъне ҳама ҳуҷраҳояш ва ошхонашам низ реза дорад. Бо масоҳати 140 метри квадратӣ бениҳоят масоҳати хуб аст. Ҳама ҳуҷраҳояш калон бошад. Дар нуҳумо шунаи бинои новостройка. Худи бино аз 9 ошона иборат аст. хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмир мебошад. Баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. хонаи нав аст дӯстони азиз ва ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. ҳамаи мебелу техникашам нав, қимат ва босифат мебошад. ҳеҷ кас истифода бурдагӣ нест. хонаи нав аст. нархаш $145,000 боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, хона срочна, яъне фавран фурӯхта мешавад. барои ҳамин марҳамат варианти беҳтаринро аз даст надиҳед. равед, аз пешӣ бинеду аз пешӣ маслиҳат кунед. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри Нав. ҷамоати чуст деҳаи Чамбул мебошад. дӯстони гиромӣ, ҳавлӣ дар умум иборат аз 15 сотиқ замин, бинои дуошчонага мебошад. 10 дар хона дорад. дӯстони азиз, шумораи ҳуҷраҳояш зиёд аст. ҳавли калон аст. ҳамаи ҳуҷратош ҳаст. ҳавлӣ бо таъмир мебошад. дӯстони гиромӣ, нархаш бошад бо маслиҳат аст. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ҳамаи рақамҳои соҳиби хона, дӯстони азиз, ҳар сеш WhatsApp дорад. барои ҳамин марҳамат, барои фаҳмидани нарх ба соҳиби хона занг занед, маслиҳат кунед. 15 сотиқ замин, 10 дар хона дар ноҳияи шаҳри Нав, нархаш бо маслиҳат. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.